Ассалому алайкум ҳамватанон азиз. муроҷиати ман ба тамоми мардими шарифи Тоҷикистон. бовар кунед ҳамватанон азиз, ҳамин шаб ман аслан хоб накардам. дар муддати ҳамин 2-3 рӯзи охир дар марзи Тоҷикистон, Қирғизистон накам 50-60 нафар фарзанди ин миллатро қирғизо куштанд, ба шаҳодат расонданд. роҳи наҷоти ин миллат танҳо Раҳмонов бо Саймуддин Ятимов барканор кардан аст. Саймуддин Ятимов бо Бузикали Раҳмонов бо ҳокимати террористӣ бо қирғизои падармиллати ин қотилон даст доранд то ин ки дар ин марз фарзанди ин миллатро бекушанд. шумо медонед ки раиси ҷумҳури Қирғизистон ба мардумаш ҳамдардӣ мекунад. Раҳмонов як бор ба ин миллат раҳм накард, як бор ба ин миллат ҳамдардӣ накард. валлоҳи биллаҳи ман шаб хоб накардам. шумо медонем 50-60 нафар кушта шуд. шумо медонем то ин дараҷаро шумо мардуми тоҷик ақлтон кор намекунед. то ин дараҷаро бахшиш бошад шумо беақл шидагем. 9 миллионем, як нафара барканор карда наметавонед. шумо шӯхӣ мекунем дар як шаб дар 2-3 рӯзи охир накам 50-60 нафар фарзанди ин миллат кушта шуд аз дастаи ин қирғизои қотилои лаънаткардагиҳо. бо ҳамроҳи Бузикали Раҳмонов ино ҳама каса бо ҳамзабонош даст дорад ва бо ҳамзабонош ин миллатро, фарзанди ин миллатро то ин ки дар ин марз ба шаҳодат бирасонанд, бекушанд. наход то ҳамин дараҷаро мардум шумо беақл шаведтон. Раҳмоновро бибинем як бор ҳамдардӣ ба ин миллат накард. аз куҷо ин давлатдорӣ карда битавонад? аз куҷо мардумро муҳофизат бикунад? шӯхӣ мекунем 60 нафар кушта шуд дар ин муддати 2-3 рӯз. ман шаб аслан хоб накардам. ҳамин шаб ман аслан хоб накардам. як камакак номус мекунем мардуми тоҷик. 9 миллионе шарм аст, шарм. мефаҳмед шумо? як камакак аз худо битарсед. агар халқи тоҷик шумо эмон дошта бошем, худоро агар бипарастем ку барвақт ҳамла мекардем, ин беномусоро барканор мекардед. роҳи наҷоти мо танҳо Раҳмоновро барканор кардана. ба ин қирғиза масъалашо мебинем, то ҳамудуни пойтахтшон ҳамла мекунем. ин даст дорад ҳокимати Тоҷикистон бо Қирғизистон. Саймуддин Ятимов, Бузикали Эмомӣ Раҳмонов ино бо ҳокимати террористии Қирғизистон доду гирифти мавод дорам, маводи мухаддир доду гирифт дорам. бо ҳам кор мекунам мардуми ин тоҷикро, фарзанди ин миллатро дар марзи Тоҷикистон, Қирғизистон фақат мекушанд. дар ягон ақл рост намеояд. шӯхӣ мекунед дар 2-3 рӯзи охир накам 60 нафар кушта шуд. ино дурӯға мегӯянд ки 2-3 нафар мурдааст. шӯхӣ мекунед 60-70 нафар мурдагиаст. ман шаб аслан хоб накардам. мефаҳмед? роҳи наҷоти мо танҳо ин террористора барканор кардана. дига мо роҳ надорем. иёро ма барканор кардем, масъалаи оро мебинем. чӣ қадар идома медиҳад одамкишӣ, чӣ қадар тоҷиккишӣ дар ин марз идома медиҳад. як лави заминам бо ҳамсояи худаш ҳал карда наметавонад. аз куҷо ин давлатдорӣ карда битавонад? аз куҷо мардумро муҳофизат кунад? хоҳиши ман ҳамин аст, мардуми тоҷик, аз хоб бихезем то ин ки ин миллат наҷот биёбад. танҳо наҷоти ин миллат Раҳмонов барканор кардана. дигар роҳ надорем мо. то ин дараҷаи беномусае ки ҳамдардӣ ба ин миллат накард. шӯхӣ мекунӣ 60-70 нафар кушта шуд. ман шаб аслан хоб накардам. ман аслан шаб хоб накардам. аз дастаи ҳамин террористои ҳукуматдории Тоҷикистона, аз дастаи қирғизои террористора. ино ҳардуш ҳамзабонам мардуми тоҷикро латукуб мекунанд, мардуми тоҷикро дар марз мекушанд. парвардигор тамоми мардуми тоҷикро ҳидоят кунад. мардуми тоҷикро парвардигор аз хоби гарон бихезонад. мисли дигар ҷувонамардои ин миллат боре номусро биомӯзанд, биёнд дар паҳлӯи мардо истод шаванд то ин ки ин миллатро наҷот бидиҳем аз дасти ин террористора. ман шуморо дар паноҳи худо меспорам. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.